Ассалому алайкум, подписчикони азизу гиромиқадр, хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар молбозори колхози Коммунизм, ноҳияи Ҷайҳун. Баъди шумо камерам бошад, бародарони азиз, навор мекунем бозора, то ки шумо ай нархи навои мол бохабар шем. Подписчикони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо, ай наворҳои мо баҳри шумо. Шумо баҳри наворҳои мо яктаи лайка дареғ надоред. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман подписаться кунед, канала дастгирӣ кунед. Иншоалло, ки мо дар хизмати шумо. Иншоалло, ки бо рӯзои наздик се-чорта буғзакҳои нағз нағз дорем. Иншоалло, навор мекунем, баъд шумо пешкаш мекунем. Касоне ки харидоранд, занг бизананд, харидорӣ кунанд. Касоне ки мухлиси моланд, ай нархи нави мол бохабар шед. Мо ҳозир навора шурӯъ мекунем аз ғанаҷино. Бародарони азиз, фикр ақидотон дар комментария бошед, дастгиритонро фаромӯш накунед, ҳатман канала дастгирӣ кунед, ки мо баъди шумо хизмат даҳем, бародарони азиз, то ки шумо ай нархи нави мол бохабар шед. Подписчикони азиз, мо шурӯъ кардем. Як сар ғанаҷичаи буғиз 15 000 сомон мега, муомила дорад. Масъала аҳлишам нишон додааст, аҳлак будааст. Бародар мега, ки гусалаш майда, даст намезана. Бародари азиз, 15 000 сомон муомила дорад. Ира ягон нарх кардам, якам чӣ пурсидайсаз? Муомила кака 15 000 мега, муомила кунад, муомила хуб менака, ягон чи гап зане, яка савдо кани бу кам кам. Рост гап, тарсида хел муомила накаси. Подписчикон аз як сарғанажини карпача чанд сом гуфтира? 13,5 ҳазор сомон муомила дора. Бародарон аз хушу тамошо, бо диққат тамошо кунед, мола чиш хеле мола базира. Бозор чӣ пурсидай сайра? 12,5 ҳазор карда надодӣ, 12,5 ҳазор надода. Хай, камтар муомилаш монда. Бародарон, мола хушу тамошо, моли расидагӣ, барои мол карда намешава, барои боқиданам моли дарози хушрӯ даина. Хушу тамошо кунед, бародарон азиз. Бародарон, як сарғанаҷи шведӣ 20 000 сомон муомила дорад. Тамошо кунед, мол моли базе ба ҳақиқат. Чиш пурсидай сай бозор? Як солав 4 моҳа мол 20 000 сомон муомила дорад. Подписчикони азиз, хушту тамошо кунед корпуси мола. Рақамҳои телефон та бигӯ: 000 20 27 25. Ба ҳамин рақамҳо метавонед занг бизанед, соҳиби мол қатъи харидорӣ кунед. Мол ғанаҷини оригинал мол. Свечам масъала аҳлиш созай, аҳлиша мегӯяд, бародар, ки аҳлаки хубай, 20 000 муомила дорад. Сар 17 карда надоҳад, ҳозир 16,5 ҳазор пурсидеста. Бародарон азиз, моли фарбеҳак барои кишта намешавад, бо камтар агар бо бохӣ бузургтар мешавад. Лекин худороси молам худи моли нағза, ҳами мол мол моли нағза барои мол кардан. Карпа чанд пул гуфтим, алим? 13 000 муомила дорад. Бозор чӣ пурсидеста? Ягон нақш кардан дига чанд? 12 700 сомона, 12 700 сомона надода. Мега, 13,5 ҳазор гуфтаистадум, 13 000 боса ягон сум мегзарам. Чикони азиз, анами мола 12 000 мега ҳоҷи яка, айдаҳ то 11 000 карданада, камтар муомилаш мода. Моли нағз буда, ки ҳақиқат моли почабаланди хушрӯ будааст. Барнома ана молу мана мол ғалаҷини почабаланди бақувват барои мол кардан. Чанд сом гуфтира? 15 000 сомон муомила дорад. Беҳад корбарғаз дорад, баъд почаҳои дароз дароз дорад. Бозор чӣ пурсидира? 14 ҳазорам кардан, 13 000 пурсидаистам. Лекин мол ҳақиқат моли корпусдори хуб будааст. Анаи моли шимодач, бародари азиз, 12 300 сом савдо шуд. Ин мол майда, хеле майда, мол корпусиш дигар мол. Анаиш 12 300 сом, 12 200 сомони савдо шуд. Тарафи Қабодиён дора, бачаҳои Қабодиён шаҳртуз гирифтанд. Бачаҳои азиз, тамошо кунед мола, чӣ хеле молай. Подписчикони азиз, баҳри ҳамин шведак як тайлака бизанед. Чанд сом гуфтира? Чордаҳним, 14,5 ҳазор муомила дора. Барои инам шведак моли фасона. Бозор чӣ пурсидайсаз? 12 600 сомда надод. Моло барои мол кардана, бародари азиз, беҳад молакҳои сордораки хушрӯа. 12 600 сомада, камтар муомилаш монда. Бародари азиз, касе ки харидора, метавонад ки ҳозир рақамҳои бародара мегирем. Рақамҳои телефон та бигӯ: 93. 581 35 55. Бародарони азиз, метавонед ба ҳамин рақамҳои зерин гуфтем, гузаштем, занг бизанед, харидорӣ кунед. Бародар одами бозор муомилаи хуб мекунад. Мол моли нағза, ҳақиқат мол барои мол кардан. Анави бародар се мол аяҷа қабидаги 13 000 сомонӣ мегӯям, муомила дорад. Гусала ҳам не ки гусалаҳои хуб хубанд, ба хотири мол кардан молое ҳастанд, ки барои мол кардананд. Бародарон азиз, зот доранд, хеле молои безоти ҳаватаи пачақ нестанд. Сортҳои хушрӯ, 13 000 сомонӣ муомила доранд. Касе дар якҷоягӣ бигирад, муомилаи хуба мешавад, иншоалло. Бародар одами бозора молои нағз нағз дар савдо мекунад. Фақат ина хишу тамошо кунед, ай пеш. 13 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. Дар ҷоягӣ касе савдо кунад, бо муомилаи хуб мешавад. Рақамҳои телефон та бигӯ: 0 0 20 27 25. Подписчикон аз ҳамин рақамҳо гуфтем, гузаштем, метавонед ки занг бизанед, харидорӣ. Касоне ки дар ҷои харидорӣ мекунанд, ҳар се моло молои нағз ҳастанд. Касе ки худо насиб кунад, молои хуб мебарад. Занг бизанед, харидорӣ кунед. Бародарони азиз, анами ғинаҷини ака мегӯяд, ки чормагира буд, ка панҷмагиш диромад. Буғуз чормагира буд, ка аз панҷмагиш диромадааст. Чанд сом гуфтӣ? 18 000 сомон мегӯям, муомила дорад. Сар 17 000 кардан, сар 17 000 кардан, надодаеш. Хуш тамошо кунед, бародарони азиз. Хати худоро су гирифтагӣ ногирифтааш номаълум. Барое ки мега чормагиш буд, кард панҷмагиш диромад. Мол молаки нағзай, агар худое ки қапидагӣ боша, моли хуба. 17 000 дан надода мега. Рақамҳо телефонта мегӯ. Бале, 93. 93. 344. 344. 33. 33. 93. 93. Подписчикони азиз, ба ҳамин рақамҳо ки метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. Ин мол моли ҷой, бародар? Моли Варашилободи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Бародарони азиз, мол қарор дорад, агар савдо нашавад, ҳамин тарафи Варашилобод меравад. Метавонед ки ба ҳамин рақамҳои гуфтем, гузаштем, занг бизанед, харидорӣ кунед, муомилаи нағз дорад. Подписчикони азиз, ҳамин бародар Муҳаммадҷон ай ноҳияи Дӯстӣ, ветеринар тамом карда, ки мутахассиси хубай. Аввалаш худо ҳамаи молое ки мо дар навор мегузорем, ғизомона ҳамин бародар проверка мекунад. Ҳозир масъалаи бағзи ҳамин мола мебинад. Узи қатъи чӣ хеле ки одам узи мекунад, мирам узи барои мол бировардан узи мекунӣ, 2 моҳа болоша мебинад. Подписчикони азиз, мо ҳозир ҳамин мола навор мекунем, бубинед ки ҳам хеле мутахассисо ҳастанд. Рақамҳои телефони бародарро мега мегзарем, дар чиё мемонем. Касе да ки дар кор бошад, метавонад ки занг бизанад. Ин бародар 100% дидай самаш. Инами чиз қисира, ҳеч Ана, мол қисира надорад. Матка холия. Ана рақамҳои телефони бародарро мега мегзарем. Касе ки дар кора, метавонад ки занг бизанад. Дар хонара меяд, проверка мекунад, мебинад. Доктор, рақамҳои телефон та бигӯ, бигзар: 3 9 33. 33. 40. 40. 02. 02. Бародар азиз, ин бародар дар ноҳияи Дӯстӣ зиндагӣ менад, территорияи Қамсангӣ то Қирғана. Метавонед ки чор та панҷ та мол шавад, занг мезанед, хонатон меравад, проверка мекунад, мебинад. Ай 2 моҳа болоша ба дили пур проверка мекунад, мегӯятон. Подписчикони азиз, ба хотири ҳами хушуги моли лайка бизанед, канала дастгирӣ кунед, ки беҳад молаки фасон. Ини якам ягон моли простой намег. Касе ҳамин мол бихӯрад, иншоалло баракат мебарад, ки ҳақиқат молои оригинал нави бир мегирад. Хеле моли простой намегирад, якам пасанам хеле молои хуб мегирад. Ҳақиқат туғригиша бо мегӯяд, ки боз гуфтааст, ки 19 000 сомон харидам. Ҳақиқат туғригӣ чизе ҳаст, мегӯяд, барое ки акам ягон моли бовар ки простойша намебинӣ, фақат молои хуб хуб мегирад. Касе ай даст ҳами якам харидорӣ кунад, барака мебарад, ки молои хуби бемегирад, ки касе гирад, барака мебарад. Ягон моли бесифат дар ҳамин қай бозор фаъолият кардам, надидам дасти якамда. Ба хотири ҳамин хушуги мол дастгири канала фаромӯш накунем, лайкотонро бизанед. Иншоалло ки наворҳои хубу ҷолиб бо айпеш бисёртар мешавад. Беҳад моли фасони бад. Подписчикони азиз, бақача шведака тамошо кунед, хеле бақача стойкадор, молаки нағз, беҳад хушрӯй. Подписчикони азиз, мол беҳад мол базилаки стойкаи хуб дорад. Ба маблағи 13 500 сомонӣ савдо шудааст. Бародар апаза мега, 13 500 фурӯхтум. Беҳад мол моли базаби хушрӯй аст, стойкаи нағз. Подписчикони азиз, анами навора охиронро навор мекунем. Як сар бақача барои боқидан намешавад, барои мол кардан, зод гирифтан. Беҳад молаки стойкадори карпати фасон. Касе ки харидорӣ кунад, акай ҳоҷӣ бовар ки молои нағз нағз мегирад. Акай ҳоҷӣ, чанд пул гуфтӣ? 17 500 гуфтаиса. Хеб, бо 17 000 муомила дора. Бозор чӣ пурсӣ? 16 ҳазор карда надодиш, 16 ҳазор да надод. Рақамҳои телефоно чанданд? 938 83 52 36. Бародарон азиз, ба ҳамин рақамҳо метавонед, ки занг бизанед, харидорӣ кунед. Молш моли нағза, барои боқиданам зурай бо агар камтар алафхӯрам болиш кунӣ, мол моли нағза барои хотири ояндааш. Дандони калон партагӣ неста ё яксола мол хача беҳад фасон. Ябо калаи молам тамошо, хеле калаи базеб дорад, сойкаи хуб дорад. Подписчикони азиз, гиромиқадр, дар ҳамин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Бародарони азиз, навори моро дастгирӣ кунед, навор то охир тамошо, дастгири тарафониш канали Бохтар Ситира ҳама вақт дастгирӣ кунед. Иншоалло, ки наворои хуб баҳри шумо бисёр мешавад. Молои бағыз дар рӯзҳои наздик бо мемонем баҳри шумо. Фикр ақидотонро дар комментария бинависе. Дохили навор мегӯем, ки Худо ҳамаи бародарои ғариби мусофири мо баракат ҳаёту зиндагиро зиёда гардонад, омадани дидори зану фарзандоншонро насиб гардонад. Мусофир бо доставка дорад. Иншолло, иншолло. Якаҷ мегӯям, барои бачаҳои ғариб мусофир бо доставка дорад. Канали Бохтар Ситира дастгирӣ ки мекунанд бачаҳои ғариб мусофир, мо ҳама вақт дар ҳаққи бачаҳои ғариб мусофир дуогӯ ҳастем. Дастгиритонро фаромӯш накунед. Бачакҳои мусофир ба пеш.